Хатта сахти. Ма Мафтунара дар Инстаграм дидам, мӯи сарша ранги ма сих кадай. Короче, точка назначить кардам, панҷ каса омадӣ, ма я худам тоха. Яча. Фаҳмиди? Сарка кала када. Батра медонам кун. Голливуд, я Голли Голливуд. Наши души болят, послушай, как они поют. Ау, Голливуд. Качай калта. Чашаби, шикам чашаби. Ма фарбе. Ман хушм нест хеле одат. Мне маъқул, ки бачаҳо скромный бошад. Хай, сочный. Нигоҳшон накай, қафои худмо омадастем. Ақлан чандаки ҷо тарбия гирифтагиам. Я бум, шака, лака, бум. Э, шумо айба намедонед? Ҳамин ҳамсоёле бинан, чӣ мегӯянд? Ба ман чанд. Хамайли, мо дар инҷа ждать мекунем. Забирай меня скорей, увози за 100 морей и целуй.